салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Яхте лайку дастгирӣ фаромӯш накунтон. Барои дастгириятон якҷаҳон ташаккур, барои тамошокунон якҷаҳон ташаккур бародаро. Ҳамин акоманда қариб 2 гектар боғи зардолиш омадааст. Ин офтоббуранда бародаро, офтоббуранда қариб 2 гектар ана ҳосилош нағз сӯртош абрикосшамай шишахӯрмоишамай бобоишамай мачалкашамай тамоми намуда шай. ин офтоббуранда ҳами офтоббуранда даромадаронса пости вай посткутиям вайяничастаимо вайяничасту мефурдоитон дачиша телефон ки ёфта мегиритон дачи вай худошон таъин мекунанд. бехаш 320 бех хаш 300 бех гӯем 300 бех зардола ҳосил медодагиша 300 бех ана вайсол абреска карагӣ сифатош хушрӯа ҳама ҷиҳата нағз. нархаш 25 000 сомон бародарҷоно. бо савдо мешад иншоаллоҳ. ана бо чизеша гӯям шумо ба ягон маълумоти пурра гитан боштага номур экран мебура номури худашон ҳамон фурӯшанде. агар маводу телефону набаштан ва ям одами коргар мумкин хомеран ё вай меша набардоран, ин таганда номури россия будад, ватсапаш кор мекунад. инаш ин ман ба телефон мекунам, ман шумо бо мефаҳмонам чизе будагиша ҳамаш карагӣ сӯртош хушрӯа ҷоҳош нағз ҷои хирман мекарагишам ҳай наздики муҳалла оби хӯрданӣ ё вай бошад ёфт мешад. ҳама чиза шай оилавӣ гирифтонам мешад, дукашуда гирифтонам мешад. 320 бех. агар ягон чизи боғи фурӯшимӣ ваи фурӯшимӣ чизе ки ётон бошад бародаро, ҳамин номери ман, номери россия +7 981 877 1791. ин номери ман ҳама вақт ватсапаш кор мекунад 24 соат. навистон мо албатта ҷавоб медиҳем. сӯртоша гуфтам, бехаша гуфтам, гуҷону будагиша гуфтам бародаро. ҳамсояҳо одамои нағз, ман худам рафта сиём карагӣ. ҳамсояҳо одамои нағз хай мегиритон хуш бикунон 25 000 сомон гусиям бо арзон мешад. худохоҳ бо савдокара мегиритон иншоаллоҳ. ҳамин подписаться мебурад. ҳамин канали ман бародаро ҳамту соли исмоилов зекуна подписаться ҳамин вай канали ман мебурад. номаму расман мебурад. ҳамин поинишанда тарафи дасти ростутона подписаться сурхака ҳамин сурхака зекунтон ҳаққан навигириҳои истифода мебинитон бародаро. барои ҳамин подписация кунтон. албатта барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур, миннатдор. дар паноҳи Аллоҳ боштон ҳамеша.